паспорти российский дастрас кардагиян ва ман ҳамун сайта имрӯз дур омадам дидам. Як мисол меорам ба шумо. Дар ҳолате ки ду бачаин ё ки се бачаин фарқ надорад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака чиба ака ба донишгоҳ мошини шахси хати омадан намемонам. Пешаки раҳмат. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман видеора то охирша тамошо кунен ва дастгирӣ кардана фаромӯш накунен. Ба маълумоти ҳамаи шумо як чизам мерасонам, фаромӯш накунен ки дар канали ма конкурс рафтесай. Нафарҳое ки мара хуб дастгирӣ кардесен, ҳамаша ба назар мегирам, аз замин то осмонам миннатдорам. Махсус барои шумо имрӯз як аксия мекунам, шанса аз даст надода ҳозир билет бихарем. Яъне ки ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номери WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис Хуршедович мебирояд. Сумтона партоен ва чектона дар ҳамин WhatsApp равон кунед, тамом. Шумо чӣ қадаре ки билети бисёр бихарен ба фоидаи шумо мебошад. Чунки 10 нафаре ки билети бисёр мехаранд, мо призои дополнитель мондагием, яъне ки путёвкаи Дубай ва телефон. Ба ҳамин хотир бидроен ҳаракат кунен, охири билетҳоро ждад накунен ки билетҳо қариб тамом мешаванд. Шоҳҷоизаҳои конкурси ма: якта BMW F10, якта Camry 3 ва якта Kia K5 соли 2022. Аз талиш телефон ва конвертҳои пулӣ. Ҳаракат ки ай аксия билет бихар, шанси бурд карданат зиёд мешавад. Хоб мегзарем ба қисми як мавзӯи асосӣ. Айни ҳол ба ма тақрибан 1 соат пеш бигем, агар хато намекунам, як видеора бисёри бад равон кардан оиди муҳоҷирони корӣ дар Федератсияи Русия тааллуқ дорад. Дар ӯ видео ман намедонам як блогери урус боша ё ки як журналист боша ё ки ягон ҳуқуқшиноси рус боша, ҳамиша намедонам, лекин гуфта шудагӣ ҳастае ки шурӯъ карда аз 25 сентябр дар Федератсияи Русия махсус барои муҳоҷирон мобилизатсия ташкил мекунанд ва нафарҳое ки аз соли 2000 то соли 2022 паспорти российский дастрас кардагиянд, ин мобилизатсия ба ана ҳамун касо тааллуқ дорад. Чандин нафарҳо ҳамин видеоро дама равон кардан ва гуфтанд ки ака ҳамин ҳақиқат дора ё ин ки не. Бародарони азизу меҳрубон, ман аз пеши худам ҳечи гуфта наметавонам. Шояд ки ҳақиқат дошта боша ё шояд ки ҳақиқат надошта боша, ҳамин қадар фикр ақидаи худам баён мекунам ки ман ҳар як информатсия ё ҳар як қонунеро видео мекунам, дар бораш гап мезанам, бисёртар аз сайтҳои ҳукуматии Федератсияи Русия дастрас мекунам. Яъне ки айрӯ ягон блогер намегирам, айрӯ ягон журналист намегирам, махсус ҳастаи сайте ки ҳукумати Федератсияи Русия ахборотҳоро нашр мекунад. Ва ман ҳамун сайта имрӯз дур омадам дидам, дар мавзӯи диюм потоки мобилизатсия оиди шаҳрвандони хориҷӣ ҳечи гуфта шидагӣ нестай. Мумкин ки рост боша ё мумкин дурӯғ боша, гуфтаистам ку ҳечи гуфта наметавонам, вале ҳамин қадар мегӯм ки ҳозиражда ягон ахборот нест дар ҳамин мавзӯъ. Агар дар рӯзҳои наздик ё дар моҳҳои наздик ягон информатсия шавад ё ягон қарор буброяд ки мобилизатсия ташкил мешавад, иншааллоҳ ман худам видео мекунам, ба маълумоти шумо ҳамаи чизам мерасонам. Шумо худтон медонед ки ҳар чизе ки ба муҳоҷирон тааллуқ дорад, ман кӯшиш мекунам ки якумин шида видео кунам ва шуморо огоҳ бисозам. Ба ҳамин хотир хеле видеоҳое ки мақсад бе ягон асос гап мезананд, бовар накунед ва дуруст қабулам накунед. ҳар чизе ки пешниҳод мекунем, боз як бори дигар мегӯм ки дар доираи чорчӯбаи қонун мо гап мезанем ва ба шумо пешниҳод мекунем, яъне ки далел асос дорад чизое ки мо гап мезанем. Тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. Рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависондаи хайрият хабари хуш. Правара бе экзамен мегирӣ, иншааллоҳ. Раҳмат барои хабари хуш. Саломат бошӣ бародари азиз. ин чиз мумкин аз моҳҳои март ё апрели соли 2024 дар Федератсияи Русия қувваи қонунии худша пайдо кунад. Як кас нависондаи билет харидем, чӣ хел фаҳмем ки мо бурд кардем. ҳоли мо финали конкурса нагзарондем ва финала аниқ накардем. дар ҳолате ки мо финала аниқ кунем, шумо худтон медонед, тамошо мекунед дар эфир ва дар эфирам агар иштирок накунед, шумо ки бурд кардем, ҳатман мо ба шумо занг мезанем. ба ҳамин хотир ҳозир шанс дорем, бидроен билет харидан бигирем, чунки 50%
поезди билет аллакай ба фурӯш рафтагиай. Охирша ждат накунед. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака илтимос бихонед. мо ду бачаи модари танҳо дорум. Мақсад 24/12/2005 таваллудум. Мебарам ака. Як мисол меорам ба шумо. Дар ҳолате ки ду бачаин ё ки се бачаин фарқ надорад ва падар дар қайди ҳаёт набоша, модар танҳо дар хона бекор боша, бекору фаъолият боша, дар ҳамин ҳолат як фарзанд метавонад фарзанди калони худша сардори оила ба қайд бигирад. Як каси дигар нависондаи салом акаи сорбон илтимос ҳамин саволда ҷавоб диҳед. Вақте ки пиён бошӣ, ягон каса ҳақорат кунӣ чӣ статья дорад дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва чӣ бояд кард? Хоб гӯш кунед бародарони азиз, бо диққат. Вақте ки шумо дар ҳолати мастӣ қарор доред, просто ҳақорат кунед агар мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси маъмурӣ моддаи 460 майда авбошӣ омадагиай, яъне ё ҷарима мекунанд ё ки ҳабси маъмурӣ мекунанд. Вале бо ҳолате дорад ки вақте ки дар ҳолати мастӣ қарор дорӣ ва ягон каса дашном мекунӣ ё ки ҷанг мешавӣ, разбор мешавӣ дусе кас байни якдигартон, дар ин ҳолат аллакай дар кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи моддаи 237 шаҳрванд ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Як каси дигар нависондаи билетҳо чанд сумай. Билетҳои конкурс 200 рублианд, лекин мо имрӯз аксия кардагем. Агар ба аксия билет бихарен ба 1000 рубл 10 билет, яъне ки як билет 100 рубл меғалта ба шумо. Як кас нависондаи акаҷон регистратсия данни базада надошта бошад. Барои регистратсия кардан чӣ хел мешавад? Регистратсия вақте ки дар база данни Федератсияи Русия нестаю ва вақте ки дастгиртон мекунанд огоҳ мешаванд, дар ин ҳолат шуморо ё ки видварения мекунанд ё ки ҷариматон мекунанд. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум. Касе ки пояш пласкатопс дошта бошад ба хизмат мебарандаш, яъне ки таи почара дар назар дорад, таи почаи касе ки рост боша ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавад. Руслан нависондаи ассалому алайкум акаи сорбон, агар мо путёвкаи Дубай бурд кунем, аз Россия рафта метавонем ба Дубай ё ин ки не? Да ҳамин саволи мо ҷавоб медодем. Пешакӣ раҳмат. Путёвкаи Дубая нафарҳои бурд мекунанд ки билети бисёр мехаранд. Яъне билети бисёр гуфта мо 10-20 билета дар назар надорем. Количествои билете ки ҳозира шуда аз ҳама одами бисёр харидагиай, тақрибан 300 ё 400 дона билет харидагиай. Ба ҳамин шумораҳо агар нафарҳое ки билети бисёр мехаранд, мо путёвка тақдимшон мекунем ва худтон сравнит кунед нархи ана ҳамун билетҳои харидагитон аз путёвка арзонтара, яъне ки путёвкаи мо қиматтари назар ба пуле ки шумо расход мекунед. Ва бале аз Федератсияи Русия ҳам рафта мешавад. Шумо дар ҳар куҷое ки қарор дошта бошед, мо путёвкаро аз ҳамунҷа торӣ мекунем ва аз ҳамун шаҳр мерем ба Дубай. Қурбонзода нависонда: ака мара 3 ноябр регистратсияам буд мешавад. Агар ман ба регистратсия бестам дар аэропорт депортация мекунанд. Дар аэропорт вақте ки аз шумо агар ҳуҷҷат пурсанд ва шумо ҳуҷҷат пешниҳод карда натонем, бале шуморо запрет монда метавонам. Як каси дигар нависондаи салом акаи сорбон, пешакӣ раҳмати калон. Илтимос мада ҷавоб диҳед. Таваллуди ман 1996 30 март таваллуд шидагим. Мара ба хизмат мебаранд ё не? Илтимос ҷавоби аниқ диҳед. Худованд нигаҳбонат боша. 30 март 27 сола шида бошӣ. Агар аз даъват кунӣ ба хизмати ҳарбӣ, аллакай озод ҳастӣ. Шербача нависонда: ассалому алайкум, шифои комил насибатон кунад худованд ака. Чанд бор менависам, ҷавоб наметӣ. Ман моҳи апрели омадагим 18 сола мешавам. Леки ман синфи ноҳимр омадагим дар ягон ҷо намехонам. Ҳамсинфонам 11 хондесиям. Мара ҳамин тирамоҳ аблава мехапанд ё не ай баҳор? Я маълумоти пурра гап занед. Агар ки шумо дар моҳи апрели соли меомад 18 сола бошед, баъдан ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавед. Чунки тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ тибқи моддаи 37 даъваткунӣ аз 18 муқаррар шудагиай. 18 сола набошӣ ба артиш даъват карда намешавад. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум, ҳозир 12 число билет ҳастай. Билети чиро дар назар дорӣ? Агар билети рейсора дар назар дошта бошӣ, ман намедонам. Мо авиакасса надорем бародар. Як каси дигар нависондаи салом ака, меган хизмата то сира мешавад, бо ту кӯдакдорорам мегиранд, мебаранд. Ҳамин гап ростай? Не, гап рост нест бародар, ягон асос надорад ҳамин гап. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум, даним ҳамин дар Тоҷикистон аблава ҳаст ё ин ки не? Не, ягон ҳамуд аблава нестай ҳозир. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум ака, чӣ ба ака ба донишгоҳ мошини шахсӣ хати омадан намемонам? Пешакӣ раҳмат. ҳар як ҷо ба худаш оиннома дорад. Дар донишгоҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар оинномаҳо ана ҳамин чизҳоро манъ кардаги ҳастанд, яъне ки бо тариқи мошини шахсӣ ба дарс ҳозир шидан мумкин нест. Тамошобинони азизу гироми қадр, видеоро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.